Активную позицию Республики Таджикистан бояд дар ҳудуди кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил сохтмон ва таҷдиди роҳҳои байналмилалӣ назорати ҷиддӣ шаванд. анҷумани роҳсозони ин иттиҳод имрӯз дар як ҷаласаи худ дар шаҳри Душанбе ба ин мазмун таъкид карданд. дар ин ҷаласа гуфта шуд ба сабаби набудани шеваи назорати сохтани роҳ ва навсозии он то анҷоми муҳлати истифода роҳҳо валангор мешаванд. Думаю, сегодня законодательство стран членов МСД фикр мекунам имрӯз қонунҳои соҳаи нақлиёти кишварҳои узви ин созмон аз ҳамдигар фарқи зиёде надоранд. аммо баъзе кишварҳо аллакай дар сохтмони роҳҳо технологияҳои навро ворид карданд. инфраструктуры. таъсиси озмоишгоҳҳо бо техникаи модерн дар соҳаи роҳсозӣ аз масъалаҳои меҳварӣ дар анҷумани роҳсозони иттиҳоди давлатҳои мустақил буд. ба анҷуман масъулони сохтмону нигаҳдории роҳҳои кишварҳо ҳамчунин ширкатҳои сохтмончӣ ҳам даъват шуданд. ширкатҳо бештар аз дастовардҳои нави технологӣ дар соҳаи роҳсозӣ ҳарф заданд. онҳо гуфтанд ки низоми нави муҳандисӣ имкон медиҳад 10 солаҳо аз роҳҳои сохташуда истифода кард. 70% роҳҳои Тоҷикистон аз минтақаҳои кӯҳӣ мегузарад. бахусус дар мавсими боронӣ ва сармо бо фаромадани селу тарма онҳо тез вайрон мешаванд. яке аз чунин ҳодисаҳо фуруравии 60 километр роҳи айни Панҷакен буд ки 1.5 сол пеш сохтмонаш анҷом шуда буд. ҳамчунин тобистони ҳамин сол бар асари омадани сел як қисми роҳи байналмилалии Душанбе Кӯлоб Хоруғ қулма хароб шуд ва чанд рӯз вилояти Мухтори Бадахшонро аз марказ ҷудо кард. Тоҷикистон медонем ки дар як чизи ҷуғрофӣ чӣ дорад, роҳи мо ҳам лавлави дарё мезгарад, аз теппаву ағбаҳо мезгарад, таъсирҳои табиӣ мерасонад. на ҳамеша боиси валангор шудани роҳҳо офатҳои табиӣ мешаванд. баъзан роҳҳо бинобар бесифат сохтанашон то муҳлати истифода намепоянд. кам ҳолатҳое мешавад ки мақомот бесифат сохтани роҳҳоро эътироф кунанд. лекин вазнбардорие ки дар Тоҷикистон баъзе мошинҳои ғайристандартӣ ворид шуда истоданд, ба ӯ мутобиқ кардан хеле душвор аст. ахиран Шукурҷон Зуҳуров раиси маҷлиси намояндагон ҳам гуфта буд бо дар назардошти он ки роҳҳо бо маблағи калон сохта ё аз нав созӣ мешаванд, ниҳоди масъул бояд онро назорат кунад ва ҷавобгар бошад. дар ҳамоиш таъкид гардид Тоҷикистон дар чороҳаи роҳи бузурги Абрешим ҷойгир аст ки давлатҳои Осиёи ҷанубу шарқиро бо кишварҳои шарқи наздик ва Аврупо мепайвандад ва аз ин рӯ бояд ҳамаи шоҳроҳҳои мошингард ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ шавад. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.